ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем як сирри хеле ҳам муҳим дора, лекин пеш аз оне ки ин сирр фош мешава, шумо бояд донен онеро ки сахт шокӣ мешин. ҳамада салом алейкум бародаро, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо ва ин барномаи криминални расследованияҳо. Лайк монданро фаромӯш накӣ, сарш мекунем. яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавонад анҷом бития, ин сафар ба хонаи Аллоҳ. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтона зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат. боварӣ 500% дӯсто, Парвоз авиа муроҷиат кунед. соли 2000 дар Австралия ҳукумат дарак меёвад дар бораи як оила. ҷолибии оила дар чӣ буд ки диққати ӯро ҷалб кард ба худ? оне ки дар ин оила зиндагӣ мекард зиёда аз 30 нафар ва кӯдакош хеле ҳам аҳволшон бад буд. мактаб намерафтанд. ба намуди зоҳирӣ ҳамин гуна ба назар мерасиданд ки ба тозагӣ риоя намекунанд ва хеле ҳам фарқият доштанд аз одамони оддӣ, қаддои паст ва рӯйҳои каҷела. ҳар дофе ки мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон дар бораи ӯ дарак меёфтанд, ӯ ба дигар ҷо мекӯчиданд, лекин бо вуҷуди кӯмакпулӣ мегирифтанд аз давлат ки ин пул ба ӯ имконият медод зиндагӣ кунанд аз мардум дур, метавонем бигем ки дар ҷангал. соли 2012 ин оила зиндагӣ мекард дар Уэлси Нави ҷанубӣ. расмҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин як фермае ки дар ин ҷо ӯ умр ба сар мебурданд ва ин ферма қарор дора, метавонем бигем ки дар ҷангал. кӯдакон мактаб намерафтанд, акалонсоло боша ҳаракат мекарданд ки ба одамои беруна кам муошират кунанд. дар ин вақт ин оилае ки лақабшон мондагӣ буд ҳукумат Колд, хеле ҳам диққати сахти ҳукумата ба худ ҷалб мекунад, лекин ӯро дарёфт карда наметонистанд. аз чӣ хотир аллакай шумо медонед ки ӯ ҳамеша мекӯчиданд аз як ҷо ба як ҷои дигар. чӣ гуна ки шумо медонем муддати дароз шуд ки ҳамкорӣ кардастем бо ширкати Осмони Соф ва албатта ки то имрӯза ягон мушкилӣ нашида. ин ширкат дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он астае ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунед бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ бошад, ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзаред. арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. Осмони Соф, муроҷиат кунед. Время летит, самолет улетит. ва худи ҳамин сол одамое ки дар ҳамин минтақаи фермаи ӯо зиндагӣ мекарданд, албатта ки дар ин ҷо ҳамсояҳо бисёр набуданд, лекин баъзеҳош мушоҳида мекунанд кӯдакони аҷиберо ки дар ин раҳҳои ҷангал бозӣ мекарданд. баъзеҳо мушоҳида намекарданд, а баъзеҳош боша хабар метиҳанд дар ин бора ба пулис. акнун ин дафъар пулис метавонад ки ӯро дарёфт кунад. албатта дар расмҳое ки шумо мебинед аз оилаи ин шахсҳо рӯҳошон маҳкам карда шудагиай, чунин хулоса мебароранд властҳо ки набинанд рӯҳошона. баъдан шумо мефаҳмед, вақте ки сир фошид, мефаҳмед ки барои чӣ рӯҳошона маҳкам кардагианд. аз ҳамин хотир барои рӯҳошон зиқ нашен, муҳим ки лайка фаромӯш накунед. оила дар аслам хеле ҳам калон буд. дар ӯ вақт иборат буд аз 5 духтари калон: Ронда, Шери, Бетти, Паула ва Марта ва ду мард: Чарливу Родрик. ин шахсое ки номбар кардем акаву хоҳар буданд ҳамаш. Рондаи 53 сола 5 фарзанд дошт. Бетти 52 сола 13 фарзанд. А Марта боша 6 фарзанд. ва яке аз духтарони Беттиам 1 фарзанд дошт, а дигараш боша 2 фарзанд, яъне ки набира доштан аллакай. ҳамин тариқ оилаи Колд аз 33 нафар иборат буд. медонам номҳое ки номбар кардем метавонад ки шуморо сартона гиҷ кунад. номҳоро ба ёд нагиред, муҳим ки ба диққат видеоро тамошо кунед. барои он хотире ки вақти пулисҳо ба ҷои истиқомати ин оила мераванд, ба ҳайрат меоянд. ва ман медонам ки шумо ҳам ҳозиран вақт аст видеоро кишем бироед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. истодайта тамошо кардани. дар ҷои истиқомати оилаи Колд 4 ҷои зист буд. 2 хонаи чархдор, яъне ки чихеле ки дар экран мебинед, притсеп, 2 сарай ё ин ки химоқати чӣ мегем ша, оғил мегем ша ё ки анҷомхона мегем, чӣ мегем, ҳамин хел ки дар дохилшон палатка буд. дар ҷойҳои истиқоматӣ набуд махсус ҷойҳо барои
ҳоҷат ва аз бӯе ки дар ӯ ҷа буд хулоса бароварда мешид ки ин оила ҳоҷат мекарданд дар ҷое ки вода мувофиқай осонтаре. ҳама ҷо пури партов буд, сигарети нимкашида, ҳатто пораҳои шикастагии шиша. диққати бештари пулиса ба худ ҷалб мекунад ҳолати кӯдакҳо. во гап мезаданд бале ба ҳамин забони худшон, лекин забони во каме шикастагӣ буд. сар даҳаншон ифлос, ҳамин гуна ба назар мерасид ки во худшонро намешӯянд ва чизҳои барои тоза кардани бадан аст истифода намебаранд умуман. ҷолибии дигараш оне буд ки намуди зоҳиришон аз одамони оддӣ фарқ дошт. гӯшошон аз ҷои муқаррариш поён, рӯошон каҷела ва қадшон ба он синни соле ки ӯво доштанд хеле ҳам паст буд. ташхиси баъдӣ муайян мекунад ки бисёри ин кӯдакҳо зиёд бемориҳо доранд, ҳамчун дил. вақте ҳукумат ҳоро дарёфт мекунад, аз ӯ талаб мекунанд ки ба тозагӣ риоя кунанд. ҳоҷатхона бояд сохта шавад. кӯдакҳоро ёд битиҳанд ки чӣ гуна худшонро тоза кунанд. дандоншӯвак, рӯшӯвак, баданшӯвак умуман. ва ҳамчун бояд ки кӯдакҳо мактаб раванд. лекин баъди 3 моҳ вақте ки бармегарданд барои тафтиш кардан, ҷолиб мешавад ки ӯҳо ин дафъа фирор намекунанд аз ин ҷошон, лекин ӯҳо мебинанд ки ягон чӣ тағйир нашуда. дар ин ҳолат албатта ки медонед шумо чӣ мешавад. 12 кӯдаки ин оиларо мегиранд аз ӯ, барои он хотире ки вазъи саломатии ӯ хеле ҳам дар ҳолати бад қарор дошт. лекин дар вақти ташхис кардан фош мешавад хеле ҳам daҳшатнок сирри даҳшатноке ки мумкин аст ки то ин қадар вақти видеоро аллакай шумо дарк кардагӣ бошен. агар накарда бошен, хай ҳоло дарк не хуб мефаҳмед. оилаи Колд оғоз мешавад аз Пара, Тим ва Ҷун. ӯҳо шинос ва хонадор мешаванд соли 1966 дар Зеландияи Нав. ба кадом сабабҳои номаълум ба кишвари ҳамсоя мекӯчанд ва баъди чӣ ҳамеша аз як штат ба штати дигар мекӯчиданд барои пинҳон кардани ҳамин сирри даҳшатноки худшон. акнун бошад дӯсто, барои хубтар фаҳмидан мо бояд шинос шем бо решаи авлодӣ меган ё ин ки аҷдодӣ меган ё ин ки оилавӣ, аниқтараш дар ҳолати оилавӣ бигем мешавад. оилавӣ, оилаи Колд. хубтар мешавад ки ман дар экран нишон диҳам. ҳамаш оғоз мешавад аз Пара бо номи Тим ва Ҷун. ӯ 7 кӯдак доштанд, 5 духтару 2 писар. духтари калонишон Ронда 5 фарзанд дошт. Бети 13, Амарта боша 5 фарзанд. духтари Бети Тами 2 кӯдак дошт. Райлин боша 1. акнун шумо дидестен дар рӯи экран таблитсаи решаи ин оиларо. хоб, чӣ мушоҳида кардем? бале, дуруст мушоҳида кардем. дар ин оила марди бегона нест. яъне ки тамоми фарзандони ин оила дар натиҷаи инсест меган русо, яъне ки таҷовузи байни оилави чихе гуфтанаш қинай. фаҳмиден шумо аллакай. мардои бегона набуданд дар иҷа. ва ира муайян мекунанд дар вақти гирифтани тести ДНК-и кӯдакҳо. падари бештари фарзандони Бети падари ӯ буд. так чихел инами хел. падари Бети Тимай ва Бети фарзанд дошт. падари фарзандои духтари Тим худшай. бояд бобишон бошанд, лекин падаршонай. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? акнун даҳшатноктар ша бугум? Нет. ҳамчунин ӯ падари фарзанди набираи худаш буд. чӣ нигоҳ дорӣ? шокӣ шидӣ? ва ҳамчунин поён мехамем дар нуқтаи фарзандо Родрик ва Чарли ҳамчунин алоқаи ҷинсӣ мекарданд бо 5 хоҳарои апои худшон. ва ино падарони кӯдакони Марта, Бети, Ронда ва падарони ҷиянони худшон мешиданд. яъне ки чихе дар иҷа ҷиян гуфтане, дар иҷа умуман ҳамаш падар ҳисоб мешавад, но хай фаҳмидем хитон. фаҳмондани ин таҷиқинай. акнун дар иҷа саволи дигар ба миён меояд ки ин занҳоро ино маҷбур мекарданд. не, вақте ки ин кор ошкор мешавад, занҳо мегӯянд ки не, хеле нест. падари фарзандошон мардҳое ҳастанд ки як бор нимбор мақсад шуримурӣ доштанд. лекин гап дар иҷае ки ин асри миёна нестае ку охи ДНК тест гуфтани гап ҳастае. ва ҳамчунин чӣ гунае ки шумо дар таблитса диден, буданд кӯдакҳое ки мурдагӣ буданд дар ин оила. давлат медонад танҳо дар бораи ду чунин ҳолат
аз чӣ қадар дар асл боша ира худи оила танҳо медонанд ва даҳшати ин оила дар дуруни оила не берун аз ин оила оғоз мешавад. худи ҷун ба дунё омадагӣ дар натиҷаи ана ҳамин хел алоқаи ҷинсӣ, яъне ки падару модари ҷун, яъне ки модари ҳамаи ҳамин даҳшатҳо худаш падару модари худаш акаву хоҳар буданд. همون بچه همه مسافر ها дар натиҷа 8 аъзои ба балоғат расидаи оилаи Колд дастгир карда мешаванд. ба ғайр аз таҷовузи оилавӣ ӯ гунаҳгор карда мешиданд барои таҷовузи ноболиғ. албатта ки ин кор барои мо даҳшатнок мераса, лекин барои оилаи Колд ин як кори оддӣ буд. яъне ки алоқаи ҷинсӣ кардан бо касере ки мехоҳӣ як кори оддӣ ба мисли чой хӯрдан буд. мумкин чой хӯрданам душвортар боша ёда пато. бале дӯсто, ҳамин рубрика ба ҳамин дараҷара даҳшатнокае ки ман намедонам ба панҷум точкашо мумкин фикр кунанд. менависанд ки кино нақл кардаистӣ. ай харда ай лангулида ман шуморо бад мебинам чунин одаморо. ва барои кор ма порчаи новостиро гӯш кунед. дар вақти кор дар фермаи Гриффин марде ки Властон ном гузоштанд ҳамчун Чарли Колд дастгир карда шуд. дар роҳ ба сӯи мошин ӯ шинос шуд бо он чизҳое ки бо ӯра гунаҳгор мекунанд. ба чизҳое ки ӯра гунаҳгор мекунанд ворид мешавад ҳаракати ҷинсӣ. он аз байни 8 нафар танҳо якеш аст ки дигарош дастгир карда шуданд дар 3 штат. тамошо кардин? и новостие дар ҳамо дастгир кардани якташ дар ферма будагиш. яке аз писарони оила ӯ ба мо гуфтанд ки агар ба ягон кас бигем ин ҳодисара, пас ӯ моро ба қатл мерасонанд. яъне ки фаҳмидем ба чӣ хотир рӯи ин оилара пӯшондагианд. ва ҳамчунин фамилияе ки мо ном гирифтестем Колд ира давлат додагиашон. ҳамчун номи аслишонам пинҳон кардагианд барои ҳаёти ояндаи фарзандо. чӣ гунае ки боша набоша, ино гунаҳгор нестанд. фарзандое ки аз оно набераҳо дигаро ба дунё омаданд, ино гунаҳгор нестанд ку. а тасаввур кунед ки дар ҷойҳое ки зиндагӣ мекунанд бигар рӯи ту каҷалаё ки қадат фалон хелае барои он хотире ки тура падарат бобитай наметавонанд зиндагӣ карда. барои он хотир пӯшондагианд номошона рӯошона. бардора фикр рактаихтон дар комментария бинависед, лайк мондана фаромӯш накунед ва ҳамчун хотиррасон мекунам бардора ки то охири ҳамин моҳа хеле ҳам муддати кам монда мо разыграт кардастем 250 000 рубла байни обуначиҳои вип каналомон. вип канали ма, вип канали Салом Тиҷи. ки шоҳҷоизаи ин розыгриш дӯсто зиёрати хонаи Аллоҳае ки мо вобаста кардагим ба ин кор ширкати Парвоз Авиара. ин бародар тамоми расходҳои шуморо ба кала мегирад. агар ки ғолиб шиден, боқимондаи пул тавассути ҳар гуна бозиҳо мегзарад. шумо мумкин ба ёд дошта бошед тавассути эфири як таш гузашт, дигарош тавассути видеозначокҳо дар видеоҳое ки мо мекунем дар дохилшон значока касе ки ёфт соҳиби пул мешавад. ҳамин хел ҳар гуна бозӣ қатӣ. шарти бозӣ оне ҳастае ки шумо дар ҳар ду канал бояд обуна бошед ки силкаҳошон дар комментария. ва ҳамчунин агар ки шумо бозида иштирок карданам нахоҳед, метавонед ки ҳамто обуна бошед дар дилхоҳ ин каналҳое ки мехоҳед барномаҳошо тамошо кунед. чунки хеле ҳам барномаҳое ҳастае ки одамое ки обуна мешаванд бад респектоват мекунанд. ё ин ки хубтараш мемонам як порчаи видеоро бибинед, хулоса бирорен кайса маъқул боша, ссилка дар якум комментария. яъне ки дар рафти қисмҳои тамошо кардани ин барнома ягона чизе ки шумо фаҳмидин баробари ақидаи талпа нарафтан. лекин дар ҷа кори ҷолиби дигар мисол мегирем. инози мо ҳамин гап ҳаққаи худ задастем, тами гапа гӯш кардаистӣ. одами атрофии ту бародартай, бачаи холатай, бачаи амактай, дигараш. ту нисбат ба амо фикр дорӣ ки ма шарт нестае ки ва ёро гӯш кунам чизе ки амо биган правилное ҳамохе кунам. бачаи холаи там тамошо дорам ин видеоро ва ӯам нисбати там ҳамин фикра кардаистае ки шарт нестае ки суханоитро гӯш кунам. ҳар датон ҳамин барномаро тамошо дорем. получается ки на ту бояд гапи ӯро бовар кунӣ, на ӯ бояд гапи туро бовар кунад. бале парадокс метавад не ки бале каме мозгшканда шида, не ки не бародаро. нигоҳ кунед. як примери зур астай. ва ҳамчунин Салом Тиҷи ҳам дора закрити канал ки дора ин гуна видеоҳо. номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило.
аз ҳама даҳшатноктарин маньяки асри 20, 53 куштор, бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда, одамхӯр ва таҷовузгар. ба ҳолати равонии ин шахс чӣ таъсир карда буд, ки ба чунин амалҳои ваҳшиёна ва ҳайвонӣ даст задааст? барои тамошо кардан метавонен ҳам то обуна шавен дар дилхоҳ каналҳое ки мехоҳен. Хоҳиши иштирок кардан дар розыгриш дошта бошен. Пас шарт ҳамин ки бояд дар ҳар ду канал обуна бошен. Хулоса хитом бирорен, ссилкаҳо дар комментария закрепичидагиай. Ҳамчунин дар рӯи экрани шумо ссилкаи ду видеои нави охир баромадагиай ва касе ки мехоҳад блогер шавад, дар инҷа боша ссилкаи курс барои шахсое ки завқи блогерӣ доранд, лекин маълумот надоранд. Курси пурра аз оғозкунанда то ба дараҷаи профессионалӣ. Лайк монданро фаромӯш накунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.